салом дӯстони азизам, тарзи таҳияи бурак. Қаблан ман дастури нахудбуракро гузошта будам. Имрӯз бураки машҳури панҷакентӣ ва аз маводҳои хеле оддиву осону дастрас омода мешавад ва ин бурак хеле машҳур аст ва дар воқеъ хеле хушмазза аст. Маводи лозим барои мо орд лозим мешавад. Ба орд намаку мояи нармкунанда меандозем, тухм илова мекунем, равғани растанӣ, равғани зард ва мост ва як зардиро барои ороиш мегузорем. Хамирамон бояд миёна бошад, на сахти баду на молоим, ба даст начаспад. Хамирро мегузорем ним соат истироҳат кунад. Хамирро ба пораҳои дилхоҳ тақсим мекунем баъдан ва барои дохилаш метавонед мисли мангушт ва ё аз сабзавот тои дилхоҳ, аз сабзиҷот, ҳарчи ки умуман худатон дӯст медоред. Инҷо ягон маҳдудият нест. Канораҳояшро хуб мепечонем, то дар вақти пухтан кушода нашаванд. Аз рӯяш тухм мемолем сиёҳдона ва ба муддати 25 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа ба тафтон мегузорем ва хуб буракҳои мо омода шуданд. дӯстони азизам, умедворам ин дастур барои шумо писанд меояд. ҳатман омода кунед, имтиҳон кунед. Хеле хушмазза аст. нӯши ҷон ва то дидор дӯстони азизам.